салом алейкум дӯстони азиз, давом медиҳем қисми сеюми проекти инфодемия ва пандемияро. Дар ин навор ман кӯшиш мекунам ки тез ба 24 саволе ки ба ман омадагӣ аст оиди ҳамин вирус ҷавоб гардонам. Ва ногуфта намонад ки навори оянда худо хоҳад дар бораи простатити музмин, яъне хронический простатит хоҳад буд. Ҳатман саволҳои худро дар зери ҳамин навор ҳатман нависед. Оиди простатит бошад агар, ман ҳатман дар навори оянда ба онҳо ҷавоб мегардонам. Ва барои оное ки дар комментария ва ё дар инстаграми ман савол менависад, аз шумо хоҳиш мекунам ки босабр бошед, ба хотире ки ман аз саҳар то бегоҳ дар беморхона ҳастам ва танҳо шабона ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Ва ногуфта намонад ки дар инстаграми ман ҳар рӯз 700-800 савол меояд ва ман танҳо дар як рӯз гӯем ки ба 200 зиёд ба 300 он метавонам ки ҷавоб гардонам. Ва барои ҳамин босабр бошед, вале агар ба шумо духтур фаврӣ лозим бошад, яъне срочна, шумо бояд ба ёрии таъҷилӣ занг занед. Вале агар шумо вақт доред, босабр бошед, ман ҳатман ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонам. Аллакай зиёда аз 5000 зиёд ба саволҳои худашон ҷавоб гирифтагӣ ҳастанд. Ва инчунин гуфта намонад ки ба баъзи саволҳое ки ба ман омадагӣ аст, аз ҳамин 24 савол ман ба баъзеашон аллакай ҷавоб гардонидагӣ ҳастам. Барои ҳамин шахсоне ки вақташон камтар аст ва мехоҳанд ба саволе ки ба онҳо муҳим аст ба он ҷавоб гиранд, дар зери ҳамин навор ман таймкод, яъне вақтеро мегузорам ки дар рости ҳамон нависта шудааст ки ман дар ҳамин вақт дар бораи кадом мавзӯъ суҳбат карда истодам. Дар зери ҳамон, дар болояш, яъне зер мекунед ва шумо ҳамин наворро аз ҳамон вақте гӯем ки тамошоро шурӯъ мекунед ки ҳамон саволе ки ба шумо лозим буд аз ҳамон вақт аст. Хуб дӯстони азиз, биёед акнун ман ба саволҳои шумо тез ҷавоб мегардонам. Якум савол менависад ки акай умар дар хона дар Москва 10 нафарем. Ҳама гуфтаҳои шуморо ҷужо мекунем. Вале дар байни мо як нафаре аст ки мегӯяд ин вирус дурӯғ аст, яъне вуҷуд надорад. Мо бояд чӣ кор кунем? Мутаассифона баъзе аз аблаҳои бесавод, ҳамин хел аблаҳои бесавод дар комментарии ман ҳам менависанд ва аз ҳама бадбахтиаш дар он аст ки ҳамин нафар ҳамагӣ якчанд нафаранд, вале аз чанд аккаунт менависанд. Масалан, як нафараш 10-15 аккаунт шудагӣ аст, дар зери ҳар як навор менависад. Ва шумо бояд ҳатман ин хеле одаморо аз хонатон пеш кунед. Ман ба ҷои шумо бошам, ҳатман он нафарро пеш мекунам, бигзор дар кӯча зиндагӣ кунад, ба хотире ки аз рӯи як нафар шуда шумо ҷони 10 нафари дигар ё 9 нафаре ки дар як хона қаттон ҳастанд, онҳоро ҷонашона дар хатар нагузоред. Бародарони азиз, аллакай сафорати Тоҷикистон официально тасдиқ кард ки як бародари муҳоҷири мо, як бародари тоҷики мо мутаассифона аз ҳамин беморӣ фавтид ва якчанд нафари дигар ногуфта намонад ки аллакай фавтиданд, вале тасдиқ шудани онҳо каме вақт мекашад. Бародарони азиз, шояд ва баъзе аз бародарони мо мутаассифона вазнинанд, дар беморхонаҳои гуногуни Москва аллакай хоб ҳастанд. Вале ногуфта намонад бародарони азиз ки барои ҳамин хел аблаҳои бесавод ман як навор карда истодам барои ҳамин гуна шахсон. Онҳо каман, бениҳоят каман, аз як шахс 15-10 аккаунт мекушад ва дар зери ҳар як комментари ҳамин фикри аблаҳии худро менависад. Барои ҳамин фикри хулосаи хуб бароред ва он шахсро аз хона пеш кунед. Ва инчунин ногуфта намонад ки қонунгузории Русия барои ҳамин гуна аблаҳони бесавод, оное ки одамонро гӯем ки ба он тарғиб мекунад ки гӯё ҳамин вирус дурӯғ аст, ҳамин қадар 100 000 одам, қариб аллакай 200 000 одам аз рӯи чӣ мурда истодааст, он аблаҳ ҷавоб додам наметавонад. Барои ҳамин бародарони азиз, қонунгузории Русия барои ино ҷаримаи калон ва ҳатто гӯем ки делаи ҷиноӣ метавонад кушояд. Барои ин гуна аблаҳонро агар ҷаримаи калон кунанд ё ин ки бурда маҳкам кунанд, бовар кунед беҳтарин кор мешавад. Хуб, мегзарем ба саволи дуюм. ман метавонам бемор шавам ва сиҳат шуда дигар ба ин беморӣ гирифтор нашавам? Аниқ маълум нест бародарон. Вирус нав 4 моҳ шудааст, яъне ки барои оне ки муайян шавад бояд солҳо гузарад. Вале бисёр олимон дар ҳамин ақида ҳастанд ки шояд ки шахс дигар бемор нашавад баъди як бор гирифтор шудан. Сеюм, дар аптека спирт нест, бо чӣ дастҳоямонро тоза кунем? Хуб, бояд як чизи бениҳоят муҳимро бародарон шумо бояд донед ки ҳамин вирус пардаи болоияш аз липид мегӯянд, яъне чарб ё ки равған иборат аст. ҳар як чизе ки равғанро тоза мекунад ва меравонад, ҳамин чиз метавонад ҳамин вирусро нобуд кунад. Мисли гӯем ки собун, мисли яъне ки посудомоящее средство мегӯянд, оное ки мо бо он косаю табақ мешӯем. Ва инчунин перекис водорода ман аллакай дар бораш гап задагӣ ҳастам. метавонед аз ҳамин чизо истифода баред, вале аз ҳама беҳтараш собун аст. Мегзарем ба саволи чорум. Менависад ки маска моро муҳофизат мекунад ё не? Бародарони азиз, маска шуморо муҳофизат намекунад, вале он шахсоне ки бо шумо контакт мекунанд ва худо накарда агар шумо бемор бошед, онҳоро муҳофизат мекунад. Барои ҳамин ман тавсия медиҳам ки истифода баред, вале онро шумо бояд дуруст истифода баред. Ва инчунин аз шумо хоҳиш мекунам ки вақте ки шумо ҳамон маска тар мешавад, шумо бояд ба дасти худ ҳамон ҷои тар шудагӣ онро нарасед.
ҳатман ин бениҳоят муҳим аст. хуб мегзарем ба саволи панҷум. менависад ки маскаҳоро мешавад ҷӯшонем. маскаҳоро албатта мешавад ҷӯшонем ба муддати гӯем ки 5-6 дақиқа ва инчунин мешавад ки давоми 6-8 минут онро бо собун шӯем. ин яъне ки безарар мекунад албатта зидди коронавирус. мегузорем ба саволи шашум. духтурон омада манро ва 10 нафаре ки дар хона будем 4 нафарамонро бемории коронавирус тасдиқ карданд, лекин табобат нанавистанд. чӣ кор кунам? ягон кор накунед бародарони азиз. агар имконият дошта бошед ягон сухафруктое ки ҳастанд бо истифода аз онҳо компот тайёр кунед ва бениҳоят зиёд нӯшед. бениҳоят бояд шахс зиёд нӯшид. нӯшидан ин аз ҳама чизи муҳим зидди ҳамин гуна вирусҳо, яъне коронавирус, грипп ва дигар вирусҳое ки роҳи нафасро гӯем ки бемор мекунанд, зидди ҳамино аз ҳама зиёд нӯшидан кори беҳтарин аст ва организми шумо худаш зидди ҳамин беморӣ мубориза мебарад. мегзарем ба саволи ҳафтум. дар доруи арбидол навишта шудааст ки зидди коронавирус кӯмак мекунад. рост аст бародарони азиз? доруи арбидол бале дар гӯем ки упаковкаи ҳамон дору нависта шудааст ки зидди коронавирус, вале вай коронавируси пешина аст, яъне ки зидди коронавируси пеш муайян шуда, вале онам тасдиқ шудагӣ нест. ва ин вирусе ки аллакай қариб 2 миллион зиёд одамонро гӯем ки бемор кард, ин вируси нав аст. SARS-CoV-2 ном дорад. зидди ин айни замон ягон доруе ки 100% тасдиқ шудааст ки яъне ки фоида мекунад нест. барои ҳамин илтимос мекунам нахаред арбидолро. хуб мегзарем ба саволи ҳаштум. менависад ки духтурон манро ва ҳамхонаҳоямонро бемор гуфтанд. аз хӯрокҳо чӣ хӯрем? аз хӯрокҳо бисёртар мешавад ки кашаҳо, яъне овсяная каша, манная каша ва ҳамин гуна кашаҳое ки ҳастанд, аз онҳо истеъмол кунед, мешавад тайёр карда хӯред. инчунин меваҷот, инчунин метавонед ки гӯем ки меваҷотҳои хушк истеъмол кунед, сухафрукти, инчунин сабзавот. ва бениҳоят муҳим аст, шумо бояд донед ки гӯшт, колбаса ва ин чизое ки дер ҳал мешаванд, онҳоро шумо истеъмол накунед бародарони азиз. ин бениҳоят муҳим аст. мегзарем ба саволи дигар. доктор, ману ҳамсарам бемор шудем. аввал ман шудам, сиҳат шудам ва баъди 1 ҳафта ҳамсарам. чӣ нӯшем? аллакай ман дар ин бора гап задаги ҳастам бародарони азиз. маслиҳати ман ҳамин аст ки агар имконият дошта бошед бисёртар компотҳо, яъне ки аз меваҳои хушк бениҳоят зиёд яъне ки нӯшед. ин бениҳоят муҳим аст. хуб биёед мегзарем ба саволи даҳум. чӣ хеле фаҳмем ки дар бадани мо об ба миқдори лозимӣ аст, яъне об кифоя аст? саволи беҳтарин. то вақте ки шумо вақте аҳамият медиҳед ки пешоби шумо зарди ба ранг аст, шумо донед ки дар бадани шумо об кам аст. вақте ки об ба миқдори зиёд бошад, яъне ба миқдори лозима бошад, об рангаш яъне берангтар мешавад. то ҳамон беранг шудани яъне гӯем ки пешоб, об зиёд нӯшидан гиред бародарон. ин бениҳоят муҳим аст. мегзарем ба саволи 11. доктор, мо грипп шудем ё ҳамин беморӣ бошад, лекин таспи ман 38 градус шудааст ва дар як рӯз 6 доруи парацетамол мехӯрам, пас намешавад. дӯстони азиз, дар як парацетамол 500 мг аст, яъне ним грамм аст. ва агар ба 2 яъне таблетка 3 таблетка паст нашавад таспи шумо, ин бениҳоят гӯем ки муҳим аст ки шумо дигар зиёдтӣ нахӯред, ба хотире ки зарари калон дорад. сабаби паст нашудани ҳарорат дар он мешавад ки шумо дар баданатон миқдори зиёдтии об нест, яъне кам аст об, норасоии об мушоҳида карда мешавад. барои ҳамин парацетамол ки хӯрдед бениҳоят зиёд бояд шумо об нӯшед. бениҳоят муҳим аст. об бояд ба қадри кифоя дар бадани шумо бошад. мегзарем ба саволи 12. манро ҳамин вирус гуфтам, ман бояд дар ҷойгоҳ хоб кунам, яъне пастелин режим? не, албатта ин хел нест. шумо ҳатман бояд фаъол бошед, яъне дар хона ягон машқҳои сабукро метавонед кунед, тирезаро кушоед ва ҳавои тоза бисёртар нафас гиред. хуб мегзарем ба саволи 13. намедонам чӣ беморӣ бошад, мисли ҳамин аст ё грипп бошад, биниам маҳкам аст, дору барои кушодани биниам гирам ё не? дӯстони азиз, бениҳоят муҳим аст ки вақте шахс ба ҳамин гуна бемориҳо гирифтор мешавад ва биниаш маҳкам аст, биниатонро ақаллан 2-3 соат пас бо маҳлули намакоб яъне тоза кунед, шӯед. маҳлули намакобро бояд шумо чӣ хел тайёр кунед дар гӯем ки шароити хона? метавонед як банка оби ҷӯшонидашуда гиред, албатта бояд гарм набошад, ҷӯш набошад, ва дар он як қошуқчаи майдача, қошуқчаи чайная ложка мегӯянд, намак меандозед ва омехта мекунед. бо ҳамин биниатонро тез мешӯед. ва аз доруҳо якчанд доруҳоро ман ҳатман дар ҳамин экран менависам, ҳаминҳоро гиред барои чаконида дар бинӣ. бояд донед ки ино сӯжуиши ва препаратанд,
یعنی رگ‌های خونگرد بینی رو تنگ میکنن. برای همین شما و با عادت کنی آورده میرسونن البته این دارو. برای همین شما در یک روز زیاد باید 2 مرتبه استفاده برید. 1-2 مرتبه، از این زیاد باید استفاده نبرید. خب میگذاریم به سوال 14. دکتر ویروس رو در لابراتوری ساختگی هستند، این درست است؟ من در ساختن اون البته اشتراک کردگی نیستم و معلومات پورا ندارم، ولی عالمانی که تحقیقات برده ایستادن میگن که این ویروسی صنعی نیست، این یعنی که مутаცияи طبیعی است. برای همین عین حالی چی گفته نمیشد، ولی اگر که همین خلال باشه یگان شخص ساخته باشد یا یگان دولت، باور کنید بعد اون که اگر اثبات شود گویم که حالی همون شخص بنیاد وزنین یا که حالی همون دولت بنیاد وزنین خواهد بود. 15 سوال. دکتر من بیماری استما دارم، با این ویروس گرفتار شوم اگر باید چیکار کنم؟ دوستان عزیز، وقتی شخص استما دارد البته که بسیاری سالبوتامول گفتن اینگالятор رو استفاده میبرن. خب شما میتونید با دکتر خود مصلحت کنید البته با همون دозировка سالبوتامول کم در بالاتر کنید، به خاطر که این به نهایت مهم است. به هر حال مثل دیگران هم باید شما احتیاط باشید که همین به همین بیماری گرفتار نشوید. میگذاریم به سوال 16. اکنون سوال‌های ایمونیتتی سر شدن. می‌نویسد که ویتامین C یا اسکاربینوی کیسلاتا ایمونیتت رو میبردارد، راست است؟ نه، راست نیست برادران از ویتامین C برای اون شخصانی هست که در بدنشون همین ویتامین نمیرسد. هستن بیماری‌هایی که پس از نارسایی ویتامین C رخ میدهد، یعنی که بعضی بیماری‌های خون و بیماری‌های نارسایی ویتامین C که هست تینگا، در بعضی کتاب‌های صنف 8 آناتومی هست، من صورتش میمونم در اینجا تینگا چه خیلی بیماری است و وقتی بسیاری ها در وقت‌های پیش با کشتی خود با یعنی سیاحت می اومدن از نارسایی ویتامین ها با همین بیماری گرفتار میشدن، ویتامین C مخصوصا تینگا میگن. در این حالت البته میتونه که از این ویتامین استفاده بره، تنها در حالتی که میدونید که همین ویتامین نمیرسد، ولی ویتامین C خودش ایمونیتت رو بلند نمیکند. این در اونجا اثبات شده نیست. میگذاریم به سوال 17. چسنوک سودا ایمونیتت رو بلند میکند؟ برادران عزیز، به این سوال الکی 10 بار زیاد شد من جواب میدم، در اینستاگرام هم در همه جا جواب میدم. برادران عزیز، یگان چیزی نیست که همون فقط شما خورید و ایمونیتت شما بلند شود. نه، این خیلی نیست. شما باید هر گونه میوه‌جات و سبزیجات و خوراک‌های گوناگون خورید. اگر سلامتیتون سالم باشد گوشت و دیگر چیزها استعمال کنید که ایمونیتت شما بقوت باشد. نارسایی همین غذاها، هر گونه غذاها میتواند که ایمونیتت آدم رو ضعیف کند و به هر گونه بیماری‌ها گوییم که شخص گرفتار شود. فقط چسناک خوردن ایمونیتت آدم رو بلند نمیکند. این اثبات شدگی نیست. برادران عزیز، التماس نکنید این کارو. خب میگذاریم به سوال 18. دکتر من با بیماری کرونا ویروس گرفتار شدم، اون تصدیق شد و من هر روز چسناک خوردم و شکر خدا بعد 20 روز صحت شدم. باور کنید بعد 20 روز این بنیاد مدتی کلان است برای کرونا ویروس صحت شدن از کرونا ویروس. باور کنید 20 روز. اگر برادر عزیز تو چسناک نمیخوردی، یعنی در همین مدت اگر میوه‌های گوناگون میخوردی، مایلش چسناک یک دونه میخوردی، تو شاید که در 20 روز نه، در 15 روز، در 10 روز صحت میشدی. خب میگذاریم با سوال 19. دکتر چطور فهمیم که ایمونیتت ما پست است؟ اگر شما هر سزون و تست گوییم که با بیماری‌های با مثل گریپ، زکام یا اینکه دیگر ویروس‌های روی نفس تست اگر شما گرفتار شوید، شما یقین دارید که ایمونیتت شما پست است. و این چنین یک چند گروه آدمایی هستند که ایمونیتتشون انیق گوییم که ضعیف است. اینا شخصایی هستند که بیماری‌های گوناگون کرونیکی دارند، مخصوصا روی نفس و دیگر عضوهای گوییم که حیاتاً مهم، و اونایی که بیماری ویروسی نارسایی مسئولیتی بدن یا آدم دارند، درست‌ترش ویروسی نارسایی مسئولیتی آدم و دارو نمیگیرن البته، و اونایی که بیماری‌های رگ یا سرطان دارند، اونایی که لیکمیا دارند، اونایی که بیماری autoایمونی دارند و اونایی که با آنها یگان عضو پریساتکا گوییم پریساتکا شدگی است، یگان عضو دیگر رو گوییم که پیوند کردگی هستند با اون کس. اینا گوییم که ایمونیتتشون البته ضعیف است. یک چند تا اینا گوییم داروی میخورن که ایمونیتت اونها رو پست میکنند، ایمونوسوپرسور رو میگن، همین دارو رو میخورن. خب میگذاریم با سوال 20. در اپتека ها یک نمود بیجیک ها رو میفروشند برای کرونا ویروس، اون با کی کمک میکند؟ اون با همون شخصانی که میفروشند با همون کمک میکنند، برای شما نه. میگذاریم با سوال 21. زنی شیرده به این بیماری گرفتار شود میتواند کودکش رو شیر دهد؟ البته میتواند، ولی یک چند قاعده رو باید اجرا کنید. شما باید دانید که ویروس به واسطه شیر به کودک نمیگذرد، ولی در وقت کودک رو داشتن و یا سلفه کردن مادر میتواند گذرد. میتواند شیر رو گیرید در گوییم که بوتلکا و پدرش یا اون شخصی که یعنی صحت است با کودک دهد.
шумо камтар бо кӯдак яъне контакт кунед. беҳтар мешавад ки як муддат то сеҳат шудан накунед контакт. хуб мегзарем ба саволи дигар, саволи 22. одами бемор чанд моҳда метавонад сиҳат шавад? хуб дӯстони азиз, ин вобаста аст аз иммунитети шахс. агар иммунитет бақувват бошад метавонад дар 10 рӯз сиҳат шавад, вале агар иммунитет заиф бошад метавонад 1 моҳ, 1.5 моҳ, ва агар иммунитет заиф бошад, чуноне ки шумо медонед, одамон метавонанд ҳафтам. мегзарем ба саволи 23. моҳи декабр мо як гриппи вазнин шуда будем. шояд ҳамон вируси коронавирус буд ва мо гузарондем. дӯстони азиз, манам мисли шумо ҳамин хел бемориро, яъне ки дар ҳаётам якум бор моҳи декабр ҳамин хел вазнин гузарондам, вале инро айни замон тасдиқ карда намешавад то вақте ки ташхисҳои антителаи дуруст набарояд. ва инро шояд ки баъди 1-1.5 сол мо метавонем фаҳмем ва баъде ки ҳамин анализҳо яъне ки арзонтар мешавад, шахсҳо метавонанд истифода баранд ва вақте антитела мебарояд ва метавонанд фаҳманд ки ҳамин бемориро аллакай онҳо гузаронидагӣ ҳастанд. вале айни замон ин корро кардан ғайриимкон аст. саволи 24. хӯрокҳое аз мағоза мехаридагиамонро бо ягон маҳлули спиртӣ, масалан метавонем ба қавле обрабатывать кунем? бале агар он қадар зиёд спирт дошта бошед, метавонед албатта яъне тоза кунед, яъне ки ҳамон маҳсулотҳои шумо мехаред, вале бисёртар шумо донед ки гӯем ки бутулкаҳоро мешавад карда, вале қанду дигар чизҳоро албатта ки намешавад карда. он чизое ки имконият дорад, метавонед ки обрабатывать кунед бо маҳлулҳои спиртӣ ва ин хуб аст. хуб дӯстони азиз, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад ва ман кӯшиш кардам ки ба 24 саволе ки ба ман омадагӣ буд тез ҷавоб гардонам. агар ягон саволи дигар бошад, ҳатман дар зери ҳамин навор нависед ва агар фикр кунед ки ҳамин шабака ба шумо ягон фоида меорад, ҳатман ба шабака подписатсия кунед, ҳамин наворро паҳн кунед, ин бениҳоят муҳим аст. хуб, худованд ҳамаи шуморо ҳамавақт нигаҳбон бошад ва ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. хайр.